Хонаи фурӯшӣ дар моҳи нав назди Якачинор дар ҷойгир аз Устони Азиз, ноҳияи Сино, доми Мегаполис. Се хонага бо масоҳати қариб 110 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 17 ошона иборат аст. Наворумона шурӯъ мекунем дӯстони азиз. Якум ҳуҷраи истихоматӣ, дуюм ҳуҷра, ин сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. бинед чӣ қадар тирезаи калони панорама дорад. дар инҷо боз як ҳуҷрачаи дигар. ва ин бошад ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом.